Мадина кай омадед ва омадани шумо масалан аз Арабистони Саудӣ бо кӯмаки мақомоти Тоҷикистону Радиои Озодӣ сурат гирифтед? ман сипосгузорӣ хунам ба Радиои Озодӣ, ба ҳукумати Тоҷикистони хунам, ба Вазорати корҳои хориҷа, ба Вазорати корҳои дохила баён мекунам ки баъд ба сафорати Тоҷикистон дар Саудӣ ва ё кори бисёр бениҳоят кори нағз кардан ки мара гирифтам. 1 сол 2 моҳ дар Арабистон будед. Масалан давоми ин муддат дар хонаи 1 нафар будед ё дар хонаи чанд нафар? Аввал 1 моҳ ман кор кардам хонаи 1 нафар ба. Онҷа ба азоб додан. Хай дастхати либос мешуштам, аз кор ҳеҷ кас вай накарда. Хона ба 3 та мошини либосшӯӣ буд. Неки ваё маҷбур кардан ки ман дастхати шӯ. Хай ман шуштам. Ба нашуд захм пайдо кардам дастам. Баъди ҳамин натонистам маҷбур кардан ки шӯед. Ба нашуд ман занг задам одамое ки мара кор. Гуфтам мара гиред аз инҷо. Хай мара гирифтан вай кардан ва дигар ҷо ба кор. Аввал нағз буд он хона буд, баъд азоб. Саати 6 саҳар хеста аз хоб. Ина то саати 3 шаба фақат кор. Хай рост истода. Кори хона, кори гудак, баъд дигар ҷо бо кор вай мекардам. Хонаи оча. Ва маоша сари вақт наметиҳам. Чизе ки мисол ман баъд дидам, ҳамун шартномаро баъд дидам, баъд дига ҳамин корҳо баъд мара вай кардан, равон кардан. Ман дидам ки дар он шартнома чӣ вай ман қонун ман чӣ хел вай дорам, ҳуқуқ дорам. Не ки нисбати он ҳуқуқҳо вай намекунам. Баъзеҳо мегӯянд ки масалан чанд сол кор мекунанд дар онҷа. Чӣ аз назартон? Шояд одамое ки корфармои хубанд. Корфармои хуба. Нағз, одами нағз вай бошу нағз. Не ки бисёр ман худам ҳамина гуфтаниам ки наравам. Пеш аз оне ки рафтан дар кор, донистан дар кор. Аммо инсонро донистан дар кор, шаҳрро донистан дар кор, хохта донистан дар кор. Ҳамон суҳбати гузаштатон гуфтед ки барои шумо 16,000 риёл метиҳад. Вале шумо гуфтед ки 1,500 мегиред, а? Не, 16,000 риёл ба кадом мақсад додагӣ буданд ва ё иқомаи мана ҳамаро ба назар гирифтагӣ буданд ва ё яксола 16,000. ин хеле пули гарон аст. Ин марди араб ба ин марди араб додагӣ.